ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки ин дамаро тамошо дорад. Вақтҳои охир дар шаҳрҳои калонтарини Русия занозанӣ байни тоҷикон ва қирғизҳо ё тоҷикону қавқозҳо авҷ гирифта истодааст. аз шумо ман эҳтиромона хоҳиш мекунам ки агар яке аз пеши ҳамун занозаниҳо гузаштед ё ки дар ягон камераҳо ғалтидед, худро эҳтиёт кунед ва шояд ҷои коратонро ҳам дигар мекардед, хубтар мешуд, зеро ки тафтиш ҳозир хеле пуршиддат шудааст аз тарафи пулис. худи ҳамин рӯз бачаҳои мо аз метрои Домодедово берун мебароянд, мегиранд пулисҳо онҳоро дастгир мекунанд, мегиранд ба шӯъбаи пулис мебаранд, онҷо мегӯянд ки мо шумо тафтиш мекунем, тафтиш мекунанд. Бечораҳо ҳамин коргарои оддӣ буданд, ягонташон ягон ҳуқуқвайронкунӣ надоранд. як протокол медиҳанд, мегӯянд ки ҳамин имзо кунед, маҷбур месозанд ки имзо кунед ва чӣ протокол будааст, ҷарима бастанд 500 рублӣ. То онҳо имзо карда протокола ҷаримае насупориданд, аз шӯъбаи пулис онҳоро ҷавоб надоданд ва ҳеҷ кас ба додашон нарасид. худи ман ҳам занг задагӣ буданд, лек афсӯс ки зангҳои мо, гӯем кӯшишҳои мо беҷавоб монданд ва онҳоро ҷарима бастанд. агар чунин ҳодисаҳо шуд, шуморо пулис маҷбур кард ки имзо мон, дар ҷои имзо мон, шумо ҳатман ва ҳатман дар ҷои имзо нависед ки намедонам, ба ҷои ҳамун ҷое ки имзо монда мешавад нависед ки намедонам ё нависед ки нафаҳмидам. яке пурсад ки ин чӣ мондид, чӣ нависед дар инҷо, гӯед ки имзои ман чунин аст, тамом. ва ҳатман нусхаи протокол, яъне ҳамун копияи протокола якташро гиред ки то дар оянда дар суд бурда, мисол мо як обжаловат кунем. шумо худ беҳтар медонед ки ду ва зиёда ҷаримаи маъмурӣ, яъне административни правонарушение шумо кардед, шумо ҷарима супоридед, шуморо метавонанд ки то муддати 3 сол будубочти шуморо банданд, яъне запрет на въезд монанд. шумо на документ карда метавонед, на дигару дигар корҳо карда наметавонед. дигар бояд ки буред хоки ва Русияро тарк кунед ва дар муддати 3 сол шумо ҳатто транзит гузашта наметавонед. аз Русия ҳатто транзит гузашта наметавонед. барои ҳамон худатонро эҳтиёт кунед ва ба дигарон ҳам расонед ки то наздикони худро эҳтиёт кунанд. ҳозир тафтишҳо хеле пуршиддат шудааст. дар ҳамин занозаниҳо бисёр хуб мешуд ки иштирок намекардед. ягон гап шуд, ба пулис занг занед, шумо ягон вақт ҳамла накунед, шумо муҳофизат кунед худро, не ки ҳамла накунед. кӯшиш кунед ки дар видео гиред ва ман ҳамин рӯз аллакай чанд одам дар чанд ҷойҳо дидам ки бачаҳои чечен омадаям парондаанд тоҷикоя. навораша ман мемонам, намедонам то кадом дараҷа ин дуруст аст. баъд ахборҳои русӣ гуфтанд, баъзешон гуфтанд ки фақат мигрантҳо байни худ ҷанг карданд, баъзе дигаршон гуфтанд ки мардуми қавқоз кати мигрантҳо ҷанг карданд. боқӣ дар амони худо бошед, худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. худоҳофиз. чеченаро биё чашагоидам дар омадан. ҳоҷӣ нигоҳ ки ҳама мошина тиёқои дисонави ҳама дар омаде бача дар омад бахтно кӯбда дар омадани нашагоидами ни бача дар омадан ку خواهر شد